мехоҳед ки касби кӯдакатонро бе истифодаи доруворӣ бартараф кунед? Пас видеоро то охир тамошо кунед. ман имрӯз ҳамчун модар, ҳамчун як нафаре ки кӯдакони хурдсол дорад ва ҳамеша барои саломатии кӯдаконаш дар талош аст, ба ҳар як зан, ба ҳар як модар массажни крем аз бренд ва ширкати туркии Эрсагро тавсия медиҳам. Зеро шумо тавассути массажни крем касби кӯдакатонро дар муддати ним соат бартараф хоҳед кард. Инчунин массажни креми мазкур на танҳо барои рафъ кардани касби баланд, балки барои бемориҳои гайморит, зуком, дарди миён, дарди пой, дарди буғумҳо, артрит, артроз, варикоз низ табобати беҳтарин аст. Яъне ин ки якчанд беморӣ табобат як. барои гирифтани маълумоти бештар оиди массажни крем ба мо дар рақамҳои дар зер буда дар тамос шавед ё ин ки ба шабакаи WhatsApp ба мо нависед. дар тамос шавед ё ин ки ба шабакаи WhatsApp ба мо нависед.